аз қаламрави Русия ихроҷ карда мешаванд ва манъи вуруди муҳоҷирони ҳуҷҷатҳояшонро ҳамин як ҷаримарам сабаб шуда метавонад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дар Москва қарор дорен, агар ба шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, номеро шумо бурӯя занг бизанед. Духтури дандон беҳтарин корҳои олӣ дорад. муҳоҷирон барои қонунӣ гардонидани фаъолияташон 35 рӯзи дигар вақт доранд. яъне ки муҳлате ки барои муҳоҷирон додагӣ буданд аллакай ба охир расидастай, ба ҳамин хотир огоҳ бошед. ҳукуматдорони Русия ба таваҷҷӯҳи муҳоҷирони меҳнатӣ ва дигар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонанд, ки барои қонунӣ гардонидани будубоши худ дар Федератсияи Русия 35 рӯзи дигар вақт мондааст. яъне ки аз ҷониби ҳукумати Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ огоҳӣ доданд. шахсоне ки то санаи 10 сентябри соли 2025 ҳуҷҷатҳои худро ба тартиб намедароранд, аз қаламрави Русия ихроҷ карда мешаванд. дар Федератсияи Русия то 10 сентябри соли 2025 фармони президенти Русия таҳти рақами 1126 амал мекунад. яъне ҳар яки шумо то 10 сентябр имконият доред ва вақт доред ки рафта муроҷиат кунед тибқи укази президент 1126 гуфта бе ягон мушкилӣ патентҳои худтона дуруст бигиред. нафарҳое ки берегистратсия мегардед, бе патент мегардед, ин имконият барои ҳамаи шумоай ва муҳлат ба охир ки расид баъдан накарда бошед, агар депортатсия кардани ана ҳамин нафарҳои беҳуҷҷат сар мешавад. пас аз ба итмом расидани муҳлат ихроҷ намудан ва манъи вуруди муҳоҷирони ҳуҷҷатҳояшонро ба расмият надароварда имконпазир аст. яъне ҳар касе ки аз Русия берун мебошад, беҳуҷҷат баромадагие аз Русия, ба ягон штраф наспорида баромадагие аз Русия баъди 10 сентябр аллакай дигар ба Россия даромада наметавонад. пеш аз 10 метавонед ки дароед ва ҳуҷҷатҳои худтона 100% дуруст бигардонед. мо хостем ин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем. то вақт кам мондагӣ аз пайи коротон мушена як мақсад манфиат барои худтон бигиред аз ҳамин видео. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволот ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзара ба одамои боваринок, номерошон мебурад зангшон бизанед, шуморо границаи Қазоқистон мебаранд ва худшон мегзаронанд. ғарибӣ нависонда. саломат бошед. ҳамин ҳаштум дар Тоҷикистон будам. видеом аннулировать мешавад. уведомление наспоридам. ҷавоб тен. дар ҳолате ки шумо уведомление споридагӣ нестен, мақсад дар ҳамун дохил будагӣ нестен, бале имконияти аннулировать шудан ҳаст. як нафари дигар нависонда салом додажон. аллоҳ нигаҳбонат бошад. дар як сол ду штраф дорам. соли 2023 автобус штраф аз дата зиёд кишид дар як сол, баъд метавонанд шуморо депортатсия бикунанд. як нафари дигар нависондае ки ака документҳомон созанд, патент дорем, граница бирем мегардонанд. не граница бирем дар ҳолати ҳамаи ҳуҷҷатҳотон 100% будан, ягон мушкилӣ намешавад барои шумо. искандар нависонда. салом акаи Сорбон. бо як ҷаримаи 500 рубла ягон мушкилӣ мешавад ё не? илтимос ҷавоб медодем. бале то ҳамин 10 сентябр ҳама муҳлат дора ки ҷаримаҳоро ё ки документҳоро ҳама ичра 100% кунад. агар ки накарден баъдан мушкилӣ мешавад, ҳамин як ҷаримарам сабаб шуда метавонад. як нафари дигар нависонда барои наспоридани корона маҳкам мекунанд ё ки депорт. шуморо депорт намекунанд. вақте ки залатая корона пули калон бошад, шуморо запрет мемонанд ки аз Россия баромада натонед барои ана ҳамон пула то пардохт кардантон. ҷаборов нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. агар дар рӯйхат бошӣ пеш аз сентябр бироӣ, депорт мешавад ё не? не намешавад. бо мақсади гап ие ки шумо пеш аз 10 бояд Россия бидроед. агар ки надароед, баъд автоматӣ депорт мешед. очилова насиба нависонда. ассалому алайкум додарҷон. ман рӯзи 25 июн омадам. акнун рӯзи 11 август мерам. мара ғам намедода бошанд. кӯдаком гражданинанд. ман не. не шумо хеле ки гуфтем, ҳар касе ки сафар мекунад мерава, мисол то рӯзи 10 муҳлат дора, имконият дора барои Россия даромадан. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум. агар баъди ба РФ омадан дар муддати як моҳ успед накунӣ, патент карданда чӣ гап мешавад? цел въезд работа мешавад, патент карда граница нагузашта. регистратсия долго таёшид. ҳарфояш хато буд. аз сари нав споридам. барои ҳамин муддати зиёда гирифт. бале ҳозир шумо метавонед ки бирен патент бигиред. мерем ба мисол ҳаму ФМС, мерем ба Сахарова, мерем
ва патенти хитона бе ягон мушкилӣ гирифта метонед нозир. ҷоник нависондаи: ассалому алайкум бародар Сорбон. 6 моҳ зиёд чиз регистратсия дорум. Баъзада нест. Дар адел фаҳмидум. Патента пардохт кардесам. Аннулировать мешавад. Барои берегистратсия гаштанам низ ҷазо пешбинӣ кардагиянд. Яъне чӣ намуд ҷазо? Вақте шумо берегистратсия мегардед дар баъзада нестаи ҳаму, шуморо метавонанд видварения бикунанд барои берегистратсия гаштанатон, ё ки мақсади дигар бигиранд штрафтон бикунанд. Хоҷазода нависондаи: салому алайкум ака. Ман 5 мошид омаданма. Документ надорум. Агар Тоҷикистон равам, метавонам баргашта биём ба зудӣ, ё ки 9 моҳ пас. Ҳозир мо чӣ хеле ки гуфтем ба фикрам ба ҳама ҷавоб ай. То ҳама муҳлат дора. Аз Россия биромада ё набиромада документҳои худша 100% бикунад. Як нафари дигар нависондаи: ака баъди 1 сентябр як программа скачат мекардӣ, худат регистратсия мекардӣ меган ва бо геолокатсия гирон мекунӣ меган. Аммо я чихе ягон шури мури кунем барое ки ман регистратсия дар дигар ҷо худам дар дигар ҷо. Шумо сайти госуслугиро дар назар дорен. Ҳоло и ба кор даромадагӣ нестае ки мисол шумо худсарона регистратсия кунед. И ҳозиражда қувваи қонунии худша пайдо кардагӣ нестае. Зокиров нависондаи: ака ассалому алайкум. Номер нависед. Як чиза пурсам. Илтимос зарур. Дар ҳамин комментария бинависон саволта. Худо хоҳад мо дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. Як нафари дигар навишондаи: пеш аз патент тамом шудан. Аз Русия баромада бошӣ. Баъди 1 моҳ боз рафтан метавонӣ. Пули патент сари вақт пардохт кардагӣ боша, мисол аннулировать шудагӣ набоша, бале метавонед ки боз баъди 1 моҳ ворид бишен. Дар ҳолате ки мигратсиони карта гости боша, агар баъдан дар ин ҳолат шумо дар иҷозат нест баъди 1 моҳ ворид шудан. Зинда ва сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.